бачаҳое ки рангимон бесуме мефорад ту мошини подвикуб ина ёфтум ту занг бизани қатиш чақчақ кунем иншоалло харидори хуб бошед. машини подвикуб мегуфте бисёр сум надорем ака подвикуб первоначалшане ки меспорӣ нигах не Шкода 2017 пробегиш бародарои азиз прайс фромош кам пробегша хулоса ки пробегшам нормальни ай састани мошин тенҷ абагрес дельник бародарои азиз як мушкилӣ дорад як балониш лед не асталниш ҳамаш тенҷ мошинча тенҷ дарунаш хуб ҳозир нишон метим кадмет подвикуб гирифтане занг бизане қатиш суҳбат кунем одамои боварӣ бошанд баъд бародарои азиз мошинча қарор дорад дар метрои Люблино кожни салон бо чӣ мегӯянд ҳама тарафа тенҷ аст салониш ҳамаш нав бародар маҷбур аст бояд дастрош намаст 200 000 ки 250 000 ки хулоса ҳам хеле ина тибок чӣ дорад камера зад период ҳама тарафа период камера дора ё надора не надошта зад камера дошта экран чӣ мегӯянд телевизориш туғурӣ кардаги бачаҳо мошинча ҷонон аст кадмед мошинсуворӣ занг бизен ҳамаш кор мекунад ҳамаш кор мекунад шерӯина занг абагрес делиша гуфтум ҳама тарафа тен шерӯинар хуб мошинча бибине занг бизане